мавқеи шахсии ман ин аст ки ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ҳама ҳолат пурқувваттарин ҳизб аст, ҳам аз ҷиҳати ақлӣ, интеллектуалӣ, захоира ва интеллектуалӣ ва ҳам аз нуқтаи назари гӯем ки ташкилӣ бисёр пурқувват аст ва аз нуқтаи назари шумора ҳам зиёда аз 250 000 нафар аъзо дорад, ин ҳам бақувват аст. ба ғайр аз ин мардум аксарият донишмандон ҳастанд, аксарият одамҳое ҳастанд ки чӣ гӯем дар донишгоҳҳо кор мекунанд, профессор, доктор ину вай ҳастанд. ба ғайр аз ин дар ҳукумат кор мекунанд ки ин ҳам як ресурси бисёр пурқуввати ақлониву ташкилии онҳо аст. дар маҷмӯъ ҳизби халқии демократии тоҷикистон ғолиб мешавад бе ягон гуфтугӯ. лекин аҳзоби сиёсии дигар низ фаъол ҳастанд ва ман боварӣ дорам ки ҳизби наҳзати ислом, ҳизби коммунисти тоҷикистон, ҳизби аграрии тоҷикистон, ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ, инҳо ҳам овозҳоеро хоҳанд гирифт ва дар парлумон роҳ хоҳанд ёфт. 1 нафар, 2 нафар, 3 нафар, ин аниқу дақиқ аст ки онҳо ҳам роҳ хоҳанд ёфт. лекин муҳим чист? Муҳим он аст ки масалан дар шаҳри Душанбе чанд вақт пеш гуфтанд ки гӯё ки умуман кам кор мекунад ҳизби халқии демократии тоҷикистон. лекин ман бо чашми худам дидам ки чӣ гуна онҳо волонтерҳоро ба вуҷуд оварданд. 4 та автобуса ман дар ҳамин назди комиссияи марказии интихобот дидам ки онҳо омаданд маҳз аз ҳамин ҷо сар карданд ки рӯзи 1 март рӯзи интихобот аст. албатта онҳо аз нуқтаи назари он ки ба онҳо иҷозат надоданд ки фақат ҳизби халқии демократии тоҷикистонро тарғиб кунанд, онҳо як ҳадаф чӣ карданд барои худашон монанд, ба мардум расонанд ки дар шаҳри Душанбе ки рӯзи 1 март мардум ба интихобот биёянд. албатта шиори ҳама ба интихобот 99% мардум баромада дар интихобот иштирок кардан барои замони ҳозира каме афсона монанд аст. яъне ҳозир дигар 90% ҷамъ карда баровардан ҳам ҳоҷат нест. касе ки хоҳад барояд, марҳамат, роҳ барои онҳо кушода, озодӣ ҳаст, амният 100% таъмин аст. бигузор биёянд, овоз диҳанд, раъйи худашонро барои ояндаи худашон, барои ояндаи фарзандонашон диҳанд, муайян кунанд ки бо ҳамин ин баҳогузории кори ҳукумат ҳам аст, ин баҳогузории кори аҳзоби сиёсӣ ҳам аст. яъне мардум баҳо гузоранд ба кори давлат, ба кори ҳукумат, ба кори ҳизби халқии демократии тоҷикистон, ба кори ҳизби наҳзати ислом ва ҳамаи ҳизбҳои боқимондае ки ҳастанд. ва мо аз ин ҷо метавонем хулоса кунем ки мардуми тоҷикистон бояд фаъол бошанд ва мавқеи худашонро бисёр аниқ, дақиқ, бе ягон фишор. имсол ягон фишор намешавад. имсол шкеле ки президент талаб карда буд ва ҳозирам сахт талаб карда истодааст. раиси шаҳрам Муҳаммад Саиду Байдоичам бисёр сахта, ҳама чиз бояд дар доираи қонун бошад. ягон нафар ягон овози зиёдатиро набояд ки масалан аз касе дигар гирад ба зурӣ ё ягон роҳи тақаллуб. мо бояд ки коре кунем ки ҳама худаш розӣ бошад ки дар ҳақиқат ҳамин қадар овоз буд. лекин бозам пешакӣ ман як чизро мегӯям ки албатта аҳзоби сиёсӣ норозӣ мешаванд, чунки як табиати умумии аҳзоби сиёсии мағлуб он аст ки онҳо ҳамавақт норозӣ мешаванд ва онҳо хеле гӯем ки мусоҳибаҳо анҷом медиҳанд, фикру андешаҳои худашонро мегӯянд ва албатта ин кор ба онҳо иҷозат дода шудааст. мо ҳақ надорем ба онҳоро маҳдуд кунем, бигузор гуфтан гиранд. фақат як чизе ки мисли интихоботи гузашта онро ба ҳадди ифрод наёранд, чунки имсол вазъият дигар аст. он хел тезутундиҳое ки зиддиятҳое ки масалан дар минтақаи Рашт буд, Хорух буд, дигар буд, онҳо имсол нестанд. давлат ором аст, пурқувват аст. мо фақат даст диҳем ба якдигарро оғӯш кашем, табрик кунем ки интихоботи мо бисёр хуб гузашт ва барои ояндаи миллати мо роҳи гӯем ки хуби демократиро ҳамвор намуд.